салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд ҳамун танҳо сечкаҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки иморо он карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Як бор дигар лайкҳоро ай назар мегзаронем бародаро. Яке мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6998, абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педешаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Mercedes Benz 1998 сол срочно тонировка буд шидагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. Нархи мошин 70 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 469 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 900 19 92 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дае мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2000, абиёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бек камбудиай задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 93 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 622 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 60 0080. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сее мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1999, абиёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бек камбудиай задагӣ пусидагӣ надорад. харидори конкретни бошӣ ай пеш чақчақ мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 79 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 529 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 70 10 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1995, абиёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин соза, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин бедарда дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 248 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 02 02 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1996, абиёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салон полабиёмнӣ ҳама ҷош 100%. мошин бедардай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 301 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 89 24 43. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1997, абиёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Mercedes Benz абиёми мотори 1.8 мошин тоза абиёмни ноябри 1997 сол луки оҳанӣ дорад, кондитсионер дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 52 500 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 351 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 58 52 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1994, абиёми мотор 2 сӯзишвориш дизел, коробка педачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин 50% ходовой дорад, пусидагӣ дорад, бак раскаш сӯхтагия дига ҳама ҷош 100% берасходай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29 000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 194 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 67 67 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6999 объем мотор 2.8 сузишвориш бензин газ коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои бимошин гуфтааст аккумулятор нав системаи ходовои нав коробка нав мотор 2.8 соат авагреф сидени салон сиёҳ кожа кондитсионер ях печка кор мекунад қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 102000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 683000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 933 00 76 46 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. نه ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6999 объеми мотор 1.8 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика дар اینجا صاحب ماشین است ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد 10 ماه تنیروفکا دارد 10 ماه حجت دارد خلاصا میشینی فقط هایش میکنی قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 65000 سومانی با روبل حاضر گردانیم 435000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 917 61 01 01 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. ده ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 16000 объем мотор 2.4 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мотори коробка 100% кузов 100% бе камбудӣ элеганс тоза люк шишагӣ тонировка ҳаст قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 83000 سومانی با روبل حاضر گردانیم 556000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 988 40 08 40 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 11 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6999 объем мотор 1.8 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад харидори конкретни бошид занг занад бо чақчақ мекунем бе дардаи мошин قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 60000 سومانی با روبل حاضر گردانیم 402000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 908 42 12 12 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 12 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6999 объем мотор 2 سوزشوارش بنزین коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфта аст 1 сола ҳуҷҷат дорад 4 баллони нав дорад мошин расход надорад барои зимистон тайёрай ягон задагӣ пусидагӣ надорад قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 72000 سومانی با روبل حاضر گردانیم 482000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 938 66 00 28 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 13 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6998 объем мотор 1.8 سوزشوارش بنزین коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст мошин састаяниш вагона мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад лабои қафо яксола тонировка дорад ҳама ҷош 100% кор мекунад қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 63000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 422000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 85 88 01 01 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 14 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6999 объем мотор 2.4 سوزشوارش بنزین коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфта аст мошин 100% мотор 100% коробка 100% салон сарапина надорад объем 2.4 монитор задни камера 4 диска 4 баллон нав قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 69000 سومانی با روبل حاضر گردانیم 462000 روبل می شود تلفن ها برای تماس 900 02 00 31 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 15 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی برای 6996 объем мотор 1.8 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфта аст срочно элеганс 11 мох тонировка дорад кондитсионер печка ардаш кор мекунад дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ягон дард надорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 48000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 321000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 904 52 53 06 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.
16 мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер кор мекунад, ҳама ҷош 100% кор мекунад, мошин задагӣ пусидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 60 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 402 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 006 11 10 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.